Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу, дӯстон ва ҳамватанони гиромӣ. Пеш аз ҳама Худованди қодира, яктои хубу беҳамторо шукрона мегӯм барои тамоми неъматҳои арзиву самоиш. Аз он ҷумла беҳтарин ва болотарин неъмати Парвардигори имон аст, ки Раббулоламина шукрона мегӯм ва қадрдонӣ аз ин неъмати бузургиш мекунам. Аммо баъд мехоҳам як чанд дақиқаи дар атрофи табрикоти президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба президенти нави Ҷумҳурии Исломии Эрон Иброҳими Раисӣ барои шумо як чанд дақиқаи суҳбат дошта бошам. Аслан дар ҳар минтақае, дар ҳар кишваре вақте ки интихоботи президентӣ мешавад ё ки парлумонӣ, боз ҳам як эълон, як ҳушдор, як гӯшзад ба мардуми Тоҷикистон мешавад. Яъне ки мову шумода як эълон аст, як гӯшзад аст. Агар камтар бигӯем ки грубитар, як камтар бигӯем ки кӯчагитараш бигӯм, чеҳраи Раҳмонов як бор дига сиёҳ мешавад, чеҳраш сиёҳ мешавад, зеро интихобот муҳим аст ва муҳимтараш шарташ ҳамон аст, ки президент иваз шавад. Шарти интихобот ҳамон аст, ивазшавии президент, роҳбар. Ҳамин шарт ва муҳимии интихобот ҳамин аст. Як чанд бигӯем лаҳзае ман барои шумо раисҷумҳурое, ки аз замони Раҳмонов сари қудрат буд, дар Ирон омаданд ва рафтанд, барои шумо як шинос кунам ё ки гӯшзад кунам. Аз 3 августи соли 1989 то 3 августи соли 1997 Акбар Ҳошимӣ Рафсанҷонӣ ду чорсола омад ва аз сари қудрат рафт. Аз 3 августи 1997 то 3 августи 2005 Маҳмуд Алӣ Хотамӣ сари қудрат омад, ё ки Муҳаммади Хотамӣ сари қудрат омад то 2005, 3 августи 2005 аз сари қудрат рафт. Ду чорсола ҳисоб кунед, ду чорсола. Аз 3 августи 2005 доктор Маҳмуд Аҳмади Наҷот то 3 августи 2013 ду чорсола сари қудрат дар Эрон буд, омад, рафт. Аз 3 августи 2013 то ина 18 июни 2021 ду чорсола Ҳасани Рӯҳонӣ сари қудрат буд, омад, рафт. Эрон аслан муҳлати президентиш чорсола ҳаст, аммо мо мебинем, ки фақат ду чорсола местанд, яъне ки ҳар кадомиш омага ду навбат истодагиай. Аслан аз нигоҳи ман раисҷумҳурӣ муҳлаташ на кам аз 5 сол боша ва на зиёд аз 6 сол. Ками кам 5 сол боша, зиёд зиёд 6 сол боша. 7 сол и зиёд аст, 30 сол хиёнат аст, мефаҳмед на? Ана ки бибинед, панҷумин раисҷумҳур дар Эрон омад, ки Иброҳими Раисӣ ном дошт ва Эмомалӣ Раҳмонро табрик кард, аммо Ғарб, Аврупо ӯро қабул накард, табрикш накард. Ҳам бигӯем, ки дар интихобот гӯё даст ба тақаллуб ё ки ба амо сохтакориҳо задааст. Аслан ин 2017 ҳар чорсола дар Эрон интихобот мешавад, аммо раисҷумҳур, яъне ки дуюмбора меиста. Аз он ҷумла ҳамин раисҷумҳури навшам бовар дорем, ки ду муҳлат меиста. Ҳамин Иброҳим Раисӣ ду муҳлат, яъне 8 сол меиста. 2017 рақобат дошт бо ҳамин Ҳасан Рӯҳонӣ, 2017 рақобат дошт, аммо бой дод. Дар шаш нафаре ки кандидат буданд, дар выбор буданд, яке аз онҳо ҳамин Иброҳими Раисӣ буд дар 2017, аммо шикаст хӯрд. Ҳасан Рӯҳонӣ дуюмбора раисҷумҳури нав интихоб шуд дар Эрон. Ва имсол аз байни, шумо тасаввур кунед, 590 нафаре ки мегӯяд дар интихобот номзадиша пешниҳод кардааст, роҳбар ё ки пешвои Эрон аслан Али Хоманаия, ҳафт нафарша қабул кардааст. Яъне ҳафт нафар роҳ ёфтанд аз ҳизбҳои гуногун ва аз мақомотҳои гуногун, ҳатто номзадишона дар интихобот монданд, ҳамин нав интихоботи 2021 эронда. Аз он ҷумла ҳами Иброҳим Раисӣ чӣ буд? И додгоҳ буд, судья буд вазифаш. Дар Тоҷикистон чӣ? Аз ҳизби Раҳмонов ғайр аз худаш дигар ҳеҷ кас ҳақ надорад. Ак чӣ бираса, гӯё Судья мустақил аст, додситон ва парлумон ё ҳама мустақиланд гӯё. Аз ино ягонташ дар интихобот иштирок накарданд дар Тоҷикистон. Ва ӯ Бахтиёр Худозада чӣ гуфт? Тамошо кунед. Дар бораи интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ қарор қабул кард, ки Эмомалӣ Раҳмон аз рӯи натиҷаи пешакии интихобот бо гирифтани 3 837 927 нафар 90,92% овози интихобкунандагон дар овоздиҳӣ иштирок карда президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон интихобшуда ҳисобида шавад. Гӯё 90,92% ё ки дарсад мардуми Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон интихоб кардагиянд. Шумо тасаввур кунед, Иброҳими Раисира 62,2%, яъне 17,9% нафар интихобш кардагиянд. Дар Эрон аслан қариб 80 миллион аҳолӣ дорад, 60 миллион аҳолиш ҳаққи райдиҳӣ доранд, интихобота иштирок кардан ва овози худшонро додан доранд. 17,9%-аш дар Иброҳим Раисӣ овоз доданд, ки 60,2 бигӯем ки овоз гирифтааст, ё ки 62,2% бошад. Ва нуқтаи ҷолибш барои ман ин аст, ки Эмомалӣ Раҳмон вақте ки хоҷаи хориҷиш Путинай, шумо медонед ҳамаи шумо Эмомалира, якум хоҷаш Путинай, дуюмаш Сисипинай, ҳамсоя кишвармон Хитояй, хоҷаи дуюми Эмомалӣ. Дар ҳар бигӯем ки кишвари интихоботи президентӣ мешавад, аввал бояд хоҷаи якумаш Владимир Путин табрик кунад, баъд Эмомалӣ Раҳмон баъд аз ӯ. 18 июни ҳамин соли равон президенти бигӯем ки интихоботи президентӣ дар Эрон буд, 19 эълон карданд, ки Иброҳим Раисӣ яъне ки пирӯз шид, ғалаба кард ва президенти нави Эрон шид. Ҳамон рӯзи 19 шумо расонаҳоро дидем, Владимир Путин табрикш кард, президенти нави Эрона табрик кард ба мансаби наваш. Аммо як рӯз баъд Эмомалӣ Раҳмон табрик кард. 20 июни ҳамин соли равон Эмомалӣ Раҳмон ҷалолат маоб олиҳазрат шоҳаншоҳ дӯсти дар нохунакша баъд табрик кард. Чаро? Барои нигоҳ мекунад, ки аввал хоҷаш табрик мекунад ё не. Шумо ёд дошта бошед, 20 апрели 2019, яъне моҳи апрел, интихобот буд дар Украина ва аз он ҷумла ду нафаре ки бигӯем рақобат дошт байниш президенти собиқ Порошенко ва Зеленский, ки муваққатан ё ки бигӯем ки ҳозира шуда президенти Украина аст. Байни ҳам ду нафар рақобат буд ва дар инҷа ғолиб шид, пирӯз шид Зеленский. Шумо бибинед, ҳамин Зеленский вақте пирӯз шид, медонед ки муносибатшон бо Россия, яъне Украина бо Россия муносибатшон хуб нест, бисёр бигӯем ки сардай. Дар ҳаминҷа Владимир Путин Зеленскийро табрик накард. Ман инро хуб таъқиб карда будам, нигоҳ доштам, аҳамият додам. Аслан ман ҳар кишваре ки интихобот мешавад аҳамият метиҳем ва ҳар як шаҳрванд бояд аҳамият битаҳад, ҳар як инсон ҳатто аҳамият битаҳад. Шаҳрванд гуфта шаҳрванди Тоҷикистон дар назар дорам. Дар ҳаминҷа Владимир Путин Зеленскийро табрик накард, Эмомалӣ Раҳмонам табрикш накард. Шумо тасаввур кунед, табрикш накард. Барои чӣ? Барои хоҷааш ӯро табрик накард. Барои ҳамин Эмомалӣ ҳақ надошт. Аммо баъзе шумо инро медонед, ҳатто мегӯед ку то вақти Путин аст Эмомалиро бигӯем ки сарпаноҳай, пуштиай, кришай. Инро медонед, на? Анамо ҳамо аст. Гаптон ҳақиқат дорад. Тоҷикистон соҳиби истиқлоли пурра нест. Хоб, дар инҷа нигоҳ кунед, нуқтаи бигӯем ки ҷолибш барои ман шахсан ҳамин навора кардан барои ин ҳамин аст, ки 12 майи 2018 Эмомалӣ Раҳмон бо рӯҳониён ва намояндагони ҷомеа як суҳбат дошт дар кохи Борбад ё ки кохи ҷомӣ буд, ҳар кохи набуд, як суҳбат дошт, як мулоқот дошт. Дар ҳамон мулоқоташ медонед чӣ зикр карда буд? Шумо оз ман ёдтон да меёрумш, наворша мемонам, шумо баъд дар ёдтон мезанад ки чӣ гуфта буд. Пурра мазҳаби шиаро қабул кардагӣ аст. 2 моҳ пештар ба ном генерал Қиёмиддин, мулло Қиёмиддини Ғозималик, ки яке аз Сабабгори бадбахтиҳои ҷанги шаҳрвандии солҳои 90 буд, дастгир карда шуданд. Ҷайбҳо пури доллари кишвари дар нохунак дӯсти мо боз барои ҳамон амалҳои нопоку ғаразноки худ. Пурра худаш ҳоло мана иқрор аст, ки пурра мазҳаби шиаро ҳамин қадар сол қабул кардааст, пурра ба супориши сохтори ҷоссонаи ин кишвар зидди миллати тоҷик кор бурда истода. Дар ин суҳбаташ шумо тасаввур кунед, ки Тоҷикистон аввалан бигем, ки демократияй, ба ҳар дин пайваст шидан, ба ҳар мазҳаб, ҳар равия пайравӣ кардан ҳақ дорӣ ва озодӣ иҷозатай, ва аз ҳар дини пайравӣ кардан ки аз ӯ берун шидандам иҷозат дорӣ, ҳар мазҳабӣ набошад. Яъне ки Тоҷикистон кишвари исломӣ нест, ки ҳама бояд як дин, як мазҳаб да бошад, ва мамнӯъам накардааст, ки дигар мазҳабҳо ё ки бигем равияҳое, ки дар Тоҷикистон ҳастанд, аз онҳо пайравӣ карда, ки фаъолияти ӯ манъ нест. Чаро? Чунки Тоҷикистон давлати демократия. Аммо дар инҷа и беақл, и ҳайвона бинед, ки мегарда, мега, пурра онҳо мазҳаби шиаро қабул карданд, ё мега, ном мегира, Саид Қиёмиддини Ғозӣ 60-сола будааст, ҳамонро ёд мекуна ё ки зикр мекуна, ки генерал ба ном Саид Ғозӣ пурра иқрор шуд, мазҳаби шиаро қабул кардааст. Шумо бурдену мусафеда задем, ӯ пирамарда рафтем, дар ӯ отделотон, дар ӯ бигем қассобхонаотон задем, маҷбурш кардем. Шиа мазҳаб чи аст? Говпарастиро қабул мекунӣ, говпарастира ё ки ҳар дин, ҳар мазҳаб боша, ту қабулш мекунӣ. Вақте ҷони одам дар хатар шид, яъне ки як бисёр ҳолати бад бигем ки қарор гирифт ё дид, дигар ӯ икроҳ мешавад, маҷбурӣ мешавад, қабул мекунад, унам бо як калонсол. Шумо маҷбурш кардем, ӯ дина қабул кард ё ки мазҳаба қабул кард. Ва иҷада бозам гунаҳгори ту, Раҳмонов, э шарманда, э бадбахт. Мо як бигем қисми аз кишвар монда, ки як минтақае дорем ба номи Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ки теъдоди зиёди мардам пайрави ҳамин мазҳаби аҳли ташайюъанд, яъне шиамазҳабанд. Дар ҳаминҷа ман як чиза аз фурсат истифода бурда, як калимаро мегӯем, ки барои шумо бирасонам, ки эълон кунам. Ҳар инсоне, ки дар рӯи замин ҳаст, ҳар инсоне ҳаст, фарқ намекунад ӯ дар кадом мазҳаб, дар кадом дин аст, золим набошад, бародари маҳе. Ира хуб гӯш кунед. Кадоме ки танҳо исломо мепарастӣ, танҳо мусулмон ё ки инсонҳои дар дунё ҳастанд, қабулшон дорад, ки пайрави исломанд, шумо хуб гӯш кунед. Ақидаи ман чунин аст, ки ҳар инсоне дар дунё, ҳар равияида боша, кадом мазҳабида набоша, кадом динида набоша, золим набоша, ӯ бародари маҳе дар ҳамин дунё, бародари инсонии маҳе. Ира хуб гӯш кунед ба як рӯзитона. Хоб, нигоҳ кунед, дар ин ҷа аз нигоҳи бигем Раҳмонов бибинем, гӯё мардуми Помир, ҳамун нафарош, ки ба мазҳаби ташайюъ пайравӣ мекунанд, ҳамаи онҳо гӯё ҷинояткоранд. Барои иҷада гапи ҳамин маънира дорад. Пурра мега, мазҳаби шиаро қабул кард, ҷиноят карда, ҷиноят накарда. Ҳар касе ки ислома қабул мекунад, аз ислом хориҷ мешавад, ӯ дар назди Худо гунаҳгор, дар назди қонуни шумо гунаҳгор нест. Э ҳайвон, э Раҳмонови лаънатӣ, ту гапта мефаҳмӣ? Дар ҳолати мастӣ гап задистай. Ва дар давоми суҳбатош медонем, ки мега, ки дӯстони мо дар нохунак ҷебо пури доллар мегирифт ва пайрави ҳамун дин мазҳабшон буд ва фитна медохт ва ҷанги хунрезиро ният дошт дар Тоҷикистон амалӣ кунад. Дӯстони дар нохунак кадом кишварай? Инами Эронай, инами Эронай. Дида наки баъд аз ҳамин мулоқоташ 2 рӯз баъд, 14 май, ҳамин генерал Қиёмуддин Шодравона 25 сол зиндон карданд, яъне ҳукм шаборадан 25 сол зиндон. Ирам ёдрас мешавам, ки аз Санкт Петербурги Россия равонаш карданд, кӯмакгар ё ки ҳамун тағаи Раҳмонов, медонед, дар Россия ҳар касе лозим боша, равонаш мекунанд. Ман чанд бор гуфтам, бо такрор мекунам, ки Россия монанди Тоҷикистон барои Эмомалӣ хонаи дуюм шай. Ҳар касеро бихоҳа, ҳар вақте бихоҳа, ҳар кориш мекунад. Тоҷикистон бурдан бошад, дар Россия ҳар кориш мекунад. Барои Эмомалӣ бигем ки озодай ё ки бигем ки зелёния дар Россия ҳамаи кор кардан. Зеро ки Путин тағаше. Ана бибинед, 25 солира зиндон кардан, 2 рӯз баъд аз баромади Раҳмонов ва 1 сол баъд аз баромади Раҳмонов 19 май 2019 дар ҳамон зиндони Кирпишни шаҳри Ваҳдат 29 нафар зиндониро қатл карданд аз тарафи ҷинояткорои Раҳмонов, аз тарафи Ҳизби Халқии Демократӣ террор шиданд. Яке аз онҳо ҳамин Саид Қиёмдин Ғозӣ буд. Шумо бибинед, қатлш карданд ва яке аз онҳо пирамарди 90 сола Шайх Темир буд. Инҳоро киштанд дар зиндони шаҳри Ваҳдат. Дидед ана? Ва нигоҳ кунед, 1 сол 2018 баъд аз ҳамун баромадаш 10 рӯз баъдаш, инам дар ёдам зад бугумтон, 10 рӯз баъдаш 21 май як теъдод мардум дар назди сафоратхонаи Эрон рафтан чӣ кор карданд? То кай амнияти мо моро мо дахолат накунад. Мақсад ки ягон каса намегзорем бар давлати мо, бар сиёсати мо дахолат кина ҳеҷ вақт. Чӣ кор карданд? Дод занишона дидем, бигем ки иғвогарӣ фитнашона дидем, дӯстои дар нохунакша чӣ кор карданд? Ана дидем ки шумо ҳамин қадарша бидонед, мардуми Тоҷикистон, ки Раҳмонов ҳар касеро бад дид, шумо бояд ӯро бад бибинед. Ҳар кишвареро Раҳмонов маъқул накард, шумаш бибинад, шумо маҷбур мешавед ки ӯро шум бибинед, зеро и шуморо маҷбур мекунад, и барномаша. Як вақт Ӯзбекистонро бад медидем, ёд доред? Имрӯз дӯсти беҳтарин дӯсти қиёматӣ гирифт Шавкат Мирзоева. Шавкат Мирзоев ҳам қариб ами бигем ки системаи Тоҷикистон вори амал кардааст ва муовини аввали Ислом Карим буд. Ай 2016 моҳи сентябр омад, Ӯзбекистон ҳам ранги Тоҷикистон 7 сола қонун, бигем ки интихоботи президентиш 7 сола ҳай, муҳлати президентиш. Ва мебинем 2023 мерава ё ки намерава. Аз нигоҳи банда намерава. Хоб нигоҳ кунед. Ӯзбекистон ҳозир дӯсти беҳтарин гирифтагия, дӯсти қиёматиш гирифтагия. Ана ҳозир нав бо барои мо шумо як душман дига тайёр кард, Қирғизистон. Оле рӯзе мешавад ки бо ҳамин президенти Қирғизистон мерава мачак мекуна, духтарро мебарад, чашмчаронӣ куна, рақса бозиш бидозанд. Бо шумо мегарданд, мегӯянд ки Қирғизистон дӯстои моанд, бародарои моанд. Бо шумо мардум ҳамин гапа мегӯянд. Ҳамин Эрон як вақт шумо душман мегуфтед, бар зидди ин наворҳо мекардед. Ҳатто ман ёд дорам, шумо медонед, тухм, воридоти тухм аз Эрон манъ карданд, тавакара, гӯшти мирға манъ карда буданд, баъзе маҳсулоти дигарро манъ карда буданд. Сафоратхонаша чанд қадар азоб додан, аз инҷа бигиред, уҷаш бикашонед, аз уҷа уҷаш баред. Чанд намуд бигем ки фондҳои хайравӣ ки Эрон дошт дар Тоҷикистон, онҳоро манъ карданд. Барои чӣ? Барои Эмомалӣ муносибатш хуб набуд. Як нафар бигем ки як балоро бар сари як мардум меорад, як мусибати калона меорад, ин ҳамин Эмомалӣ аст. Ва имрӯз ба Эрон дӯст чид? Агар не 2 сол пеш гуфта буд ки дӯстои мо дар нохунак мубориза мебурд бар зидди Эрон. Филмҳо аз каналҳои расмӣ нишон медод ки Эрон сабабгори ҷанг дар Тоҷикистон аст. Имрӯз бо ӯро табрик мекунад, шарм нокарда. Ва нигоҳ кунед ки 5 президент дар Эрон иваз шидагианд, дубори омагиянд, яъне ки 4 сола истодагиянд, аммо ба ҳар ҳол рафтагиянд. Муҳим ки рафтанд. Аммо нигоҳ кунед, дар Тоҷикистон як нафаре ки нияти рафтан надораи, шарм намекунад ки бо онро табрик мекунад. Бозам такрор мекунем ки дар ҳар кишваре ки интихоботи президентӣ шид, чеҳраи Раҳмонов сиёҳ мешавад ва барои мо шумо як ҳушдор мешавад ки бибинед президенти фалон кишвар али шид, иваз шид. Охирон нуқтаам ҳамин аст ки мо дар ҳама интихоботҳо қариб хомӯширо риоя кардем, бетарафиро риоя кардем, аммо интихоб дигар мо намекунем. Барои чӣ? Барое ки интихобота пешниҳод доранд, ки аз байн барен ҳамин як умра ҳамин Эмомалӣ Раҳмон. Ягона роҳ, мо ба майдонҳо меброем ва ира нобудиша талаб мекунем. Ва ҳар касе ки наметавонад ба майдон барои истеъфо талаб кардани и ҳозир шавад, ақаллан метавонад, ки барои ҳаққи худаш дар ҳар вақте ки зулм мешавад, мавриди фишор мешавад, нотарсона бигӯем, ки бо як ғайрат, бояд сари баланд ҳаққи худша талаб кунад. Ҳатто барои ҳамин кор, ҷои кор шумо талаб кунед. Россия наред, ягон кишвар наред, дар ҳамин Тоҷикистон ё вазифа доранд, масъуланд. Ҳатто ҳамин Раҳмонов қасамҳоша медонед, қасам хӯрд, ки шуморо ба ҷои кор таъмин мекунад ва амнияту сулҳу субота дар Тоҷикистон нигаҳ медорад. Аммо қатла, бигӯем ки зулмиш ҳисоб надорад. Фақат анамин, бигӯем ки муҳим нуқташ барои мо шумо ҳамин аст, ки анамин қасамиш, ки мардума ба ҷои кор таъмин мекунам, ҳамеша бояд мо шумо талаб кунем, ки қасам хӯрдӣ ва имрӯз масъулӣ, биё ба ҷои кор моро таъмин кун. Хоб, инаи дигар зулме, ки дар хориҷ мешавад, дар дохил мешавад, дигар ҳамаи мо шуморо огоҳем, бохабар ҳастем. Фақат нуқтае, ки ман мехостам барои шумо бугум, табрикоти Эмомалӣ Раҳмон буд ба дӯстӣ дар нохунакаш, яъне друябоз, бигӯем ки маккору ҳилагарай, ҳилагарай. Имрӯз бо ӯра дӯст гирифт, бо ӯра дар оғӯш мегирад. Кадом рӯзи президенти нави Эрон Иброҳими Раисӣ меяд Тоҷикистон, духтарро мебарад, галаш битен, бо дӯстш мегирад, мачақш мекунад: биё, мо ҳамзабонем, мо қариб як ҷода мешинем, мехезем, мо як ҷода таваллуд шидем, аяшков биромагир. Дигар васвасаҳо, бигӯем ки забондарозию забонбозӣ мекунад ва шумо ҳам бозам хирсандӣ мекунед, ки ана Эрон, бале, дӯсти мо. Аммо бидонед, ки Эмомалӣ гунаҳгор дар ҳама ҳолат. Бо ҳар кишваре, бо ҳар президенте, бо ҳар миллате мо вақте, бигӯем, нофаҳмиё шавад, Эмомалӣ гунаҳгор. Фитнара, провокатсияра Эмомалӣ медозад. Ира аётон набуроред. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳоли ман тамоми шаҳри навои мамлакаро давр мезанам, як нафар, ҳатто камбағалтарин инсон, ин чизро, ҳарфро намезанад.